боз дар ҳайати асосӣ ба бозӣ омадааст ва ин дуюмин бозӣ аст барои ӯ дар ҳайати асосӣ. Ҳамин тавр садои фишаки довар баланд мешавад. дӯстони арҷманд аз маркази майдон рақобат оғоз мегардад ва мо идома медиҳем ҳайати дастаи Истиқлолро. рақами 10 капитани даста Алишер Ҷалилов, рақами баъд аввалин ҳамлаи дастаи Истиқлолро мебинем. имконият зарба аз ҷониби Манучер Ҷалилов, аммо зарбаи задаи Манучер. ҳоло ҳуҷуми навбатии дастаи Истиқлолро мебинем. имконият аст, пас ба марказ, Рустам бо тӯб қарор дорад, зарба ва гол! Истиқлол ҳисобро мекушояд дар дақиқаи 4-уми бозӣ ва голи тезкор. хуб, наворҳои такрориро мебинем. инҷо барои дарвозабон Дилшод Дадабоев имконияте намонда буд, гарчанде ҳоло ҳуҷуми дастаи Эсхатаро мебинем аз канори рости майдон. имконият барои партоб кардан ҳаст, зарба зада мешавад, заминӣ фурсат барои бозигарони Эсхата ва гол! бисёр ҷавоби 1-1 мешавад дар дақиқаи 14-уми бозӣ. инҷо Зоир Ҷурабоев иштибоҳ кардааст. дӯстони азиз, ҳайати шумораи 8 Рустамҷон Сабуров аз канор зарба зад ва зарбаи ӯ начандон қавию бусурат буд, аммо ба ҳар ҳол биёед бубинем. тӯб ба пои Зоир Ҷурабоев бархӯрд ва иштибоҳи Зоир Ҷурабоев. то ба Алишер нарафт. Манучер, зарбаи навбатӣ аст ҷониби ӯ. тӯб дар дасти аут ба фоидаи Истиқлол. ҳамин тавр садои фишаки довар баланд мешавад. дӯстони азиз, вақтанд ва умуданд ки ҳуҷуми дастаи Истиқлолро бартараф намоянд. имконият барои Манучер дар ҷаримагоҳ бо тӯб аст, зарба ва зарбаи навбатӣ, дарвозабон наметавонад дар ниҳоят дар муқобили фишорҳои Рустам. ҳамлагари дастаи гол кард, бисёр бозии хуб нишон дод. бутаи 3 нафар аммо муваффақ нашуд. Рустам Соиров бо суръату дақиқ буд ҷониби дарвоза, аммо дарвозабони дастаи Қата он зарбаро баргард. Истиқлол маҳсуб мешавад. паси бисёр мувофиқ дар иҷрои Рустам ва гузариши Манучер. довар ба нуқтаи иҷроиши зарба 11 метра ишора мекунад. чӣ аст инҷо? Котизар Бакӣ дигар бора итпар 1 намоянд. Манучер, зарба ва ҳисоб 3-1 карда мешавад. зарбаро баргардонда на сони дастаи Истиқлол дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор. зарба аз масофаи хеле дур, гол! такроран мебинем. ро гирифт, гашт ва зад. 4-1 ҳисоб. муҳим нест ҳисоби бозӣ, танҳо зебогии голро мебинем ва ҳаловат мебарем. ҳеҷ кас ин зарбаро баргардонда наметавонист. паси навбатӣ ба ҷаримагоҳ Алишер, зарба ва гол! бозигарони Истиқлол голборон мекунанд дастаи Эсхатаро ва дӯстони арҷманд ҳисоб 5-1 мешавад. қаблӣ кам будани бозигарони Эсхата аслан аҳамияте надошт, аммо дар ин гол шумораи кам будани бозигарони Эсхата хеле таъсири худро расонд. ва ҳоло мебинем ки чӣ гуна паси мувофиқ буд барои Алисоне. ҳоло ҳуҷуми навбатии Истиқлолро мебинем. Баъдад ҳамонов пас ба Рустам, имконият барои Рустам, зарба! ин бозигар имрӯз покер анҷом дода метавонист, аммо на. дастаи Истиқлол ҳоло пештаф аст, ҳисоб 5-1 ва инҷо ҳамин тавр садои фишаки довар баланд мешавад ва бо ҳисоби 5-1 дастаи Истиқлол ғалабаи худро дар бозии даври 12-ум дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор дастгирии мухлисон буд. ҳоло мебинем ки чӣ тавр футболбозон ташаккур мегӯянд ба мухлисон ва инҷо мо гузориши мустақими